11 гурӯҳе ки дар бозиҳои интихобӣ ҳастанд, 11 ғолиби гурӯҳ ва ҳамчунин 4 дастаи беҳтарини зинаи дуюм ба марҳилаи ниҳоии Ҷоми Осиё, ки соли оянда ин мусобиқа баргузор мешавад, роҳ пайдо мекунанд. Ва албатта ки ҳоло Федератсияи футболи кишвар тасмим дорад, ки баҳри омода шудан ба марҳилаи интихобии ин мусобиқа бояд ҳамин гуна бозиҳои дӯстонаи байналмилалӣ бо иштироки дастаи олимпии кишвар анҷом дода шавад. Охирин бор, агар хато накунам, моҳи ноябри соли гузашта дастаи олимпии кишвари мо дар Иморати Муттаҳидаи Араб 2 бозии дӯстона бо дастаи ин кишвар анҷом дода буд ва албатта марҳилаи омодагии дастаи 23 солаҳои кишвар аз ҳамон ҷо шурӯъ шуданд. Ҳоло бошад, бо ҷалби футболбозон аз дастаҳои кишвар ва хориҷ имрӯз ҳайати тими олимпии кишвар мукаммал шудааст, иборат аз 26 бозингар. Мураббии тими олимпии кишварамон мутахассиси гурҷӣ аст. Ин албатта нафаре ки чанд моҳ пештар ба ситоди мураббиёни Гела Шакиладзе шомил шуда буд. Исми ин мураббӣ ҳам Леван Хомерики аст. Ҳоло бошад, ба симати сармураббии тими олимпии кишвар ҳам пазируфта шудааст. Гуфта мешавад, ки ӯ дар ситоди мураббиёни тими миллии кишварамон ҳам фаъолият мебарад. Хуб, ӯ дар гузашта воқеан ҳам як футболбози бисёр хуб буд, ки мо ҳатман дар ҷараёни бозӣ дар мавриди ин мураббӣ ба шумо гуфта мегузарем. Партоб ба ҷаримагоҳи дастаи Ҳиндустон, имконияти бисёр хуб ва ин ҷо кадом бозингари мо мубориза бурд? Фаридун Давлатов, футболбози тими Регар-ТадАЗ, хеле муборизаи хуб бурд ва ба тӯб аввалин шуда расид, аммо ҳамлаи дарвозабон бо ӯ бархурд дошт. Бетаваҷҷӯҳ мекунем ва аз миёнаш андаке Фаридун Давлатов осеб гирифтааст. Фикр мекунам, он қадар ҷиддӣ нест ва метавонад бозиро идома диҳад. Бубинед, ҳамин гуна дарвозабони дастаи олимпии Ҳиндустон, ки имконият пайдо накард барои доштани тӯб, бархурд дошт бо футболбози дастаи олимпии кишварамон анҷом дода буд. Ин ҳам баҳри омода шудан ба бозиҳои интихоби Ҷоми Осиё. Вазъияти бисёр хавфнок ва гол! Бозингарони Ҳиндустон дар дақиқаи 33-юми рақобат тӯбро ба даруни дарвозаи мо равон мекунанд. Ин ҳам футболбози рақами ҳафтум аст, Суҳайл Аҳмад Баҳат, ҳамлавари ин даста. Ва бубинед, ки чӣ гуна ҳамлаи ҳиндустониҳо аз канори рости майдон оғоз шуд ва бо гол анҷом ёфт. Муҳофизатгарони мо ҳам муқобилият нишон дода натавонистанд. Инҷо ҳиндустониҳое, ки дар Тоҷикистон иқомат мекунанд, ҳоло ба дастгирии тими олимпии кишварашон омаданд. Таваҷҷӯҳ мекунем ба ин ҳолат: пас аз канори рост анҷом шуд. Ду муҳофизатгари тими олимпии кишвари мо, меҳрубонҳо, имконият пайдо накарданд, ки муқобилият нишон диҳанд. Тӯб аз миёни ҳар дуи онҳо ба футболбози рақами ҳафт омад. Сараввал аз канори рост ҳамла шурӯъ шуд, мавқеи Фахриддин Аҳтамов, ва баъдан пас ба марказ анҷом дода шуд, ки ин бозингар, футболбози рақами ҳафтум, ҳамлавари тими Ҳиндустон Аҳмад Баҳат, тӯбро ба даруни дарвоза равон кард ва ҳисобро боз намуд. Имконияти идома додани ҳамла барои бозингарони мо ҳаст. Инҷо бозингари рақами 21 Мусо Қаҳоров ба майдон омадааст дар ҳайати дастаи олимпии кишвар. Ҳоло Мусо Қаҳоров, ба назарам, Фахриддин Аҳтамовро иваз кард ин бозингар. Фурсат барои тими мо ва ҳисоб 1-1 мешавад. Дар дақиқаи 59-ум Ансор Ҳабибов бо сар тӯбро ба даруни дарвоза равон кард ва паси Мусо Қаҳоровро бубинед, чӣ гуна олӣ ба назди дарвоза равон мегардад ва Ансор Ҳабибов, ки дар лаҳзаи даркорӣ қарор гирифт, тӯбро ба даруни дарвоза равон кард. Мухлисони футболи кишвар кишвар, ки дар варзишгоҳ қарор доранд, хеле ва хеле хушҳол ҳастанд. Ансор Ҳабибов, бозингари дастаи Арсенали Русия. Мусо Қаҳоров хеле олӣ бозӣ мекунад, партови бисёр мувофиқи ӯ, офсайд нест ва Ансор Ҳабибов бо сар тӯбро ба даруни дарвоза равон мекунад. Паси Муродулло Ахназаров буд, баъдан Қаҳоров ва ҳисоб 1-1. Партоби Диловар Ҷамшедзода ҳам хато. Футболбозе, ки чанд лаҳза пештар ба майдон омода буд. Ҳоло фурсат барои Ҳиндустон ва онҳо голи дуввумро ба дарвозаи мо ворид мекунанд. Бо шумораи кам бозӣ доранд, дӯстони азиз. Бисёр аҷиб хато аз ҷониби муҳофизатгари дастаи Олимпии мо ва аксулҳамлаи Ҳиндустон аз марказ оғоз мешавад ва онҳо дар дақиқаи 85 ҳисоби бозиро 2-1 мекунанд. Муҳофизатгарони мо дар ин вазъият хеле бад бозӣ карданд. Суръати баланди ин футболбоз ва ҳисоб 2-1 мешавад. Меҳрубон Каримов, дақиқаи 87-уми бозӣ, 3 дақиқаи дигар то анҷоми вақти асосии рақобат. Вали Ахназаров партоб ба ҷаримагоҳ, имконият барои бозингари мо, вале футболбози рақами 7 мо Муҳаммадали Азизбоев муваффақ нашуд барои задани зарба. Диловари Ҷамшедзода, Меҳрубон Каримов, партоби Диловари Ҷамшедзода ба канори майдон. Мусо Қаҳоров, имконият барои идома додани ҳамла ҳаст, вале то нафари сеюмро ҳам фиреб надод, кӯшиш накард. Пас имконияти пас додан аз ҷониби бозингари рақами 21 мо буд ва канори чап махсусан. Партоби Мусо Қаҳоров ба ҷаримагоҳи дастаи Ҳиндустон ва зарбаи кунҷӣ. Зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозингарони мо. Ин лаҳзае, ки Муҳаммадали Азизбоев дошт. Акнун намешавад, ки довар корти сурх ба бозингарони Ҳиндустон диҳад ва боз пеналти таъин кунад ба дарвозаи Ҳиндустон. Ҳоло биё таваҷҷӯҳ мекунем ба идомаи ҳамлаи бозингарони мо, вале партобе, ки Ҳақназаров анҷом дод, рост ба дасти дарвозабони дастаи Ҳиндустон рафт. Шумораи зиёди футболбозони мо дар ҷаримагоҳ қарор доштанд. Дастаи Олимпии Тоҷикистон Абубакр Сулаймонов дар назди тӯб аст. 6 дақиқа довар илова мекунад ба вақти асосии рақобат. Таваҷҷӯҳ мекунем ба партоби Сулаймонов. Партоби Абубакр Сулаймонов ва гол. Ҳисоб 2-2 дар дақиқаи 91-уми рақобат. Муҳаммад Иқбол Давлатов тӯбро ба даруни дарвоза равон мекунад. Футболбози клуби марказии варзиш Артиш, ки дар қисми дуввум Александр Мухинро иваз кард. Ҳисоб 2-2. Боз вақт ҳаст дар пеш, вақти зиёд, 5 дақиқаи дигар. Биё таваҷҷӯҳ мекунем ба партоби Абубакр Сулаймонов. Бисёр олӣ ва аз миёни бозингарони тими Ҳиндустон пайдо шуд Муҳаммад Иқбол Давлатов. Бубинед, ҳаракаташро дигар кард ва бо пой тӯбро ба даруни дарвоза равон намуд. Ҳар дуи голи дастаи Олимпии кишварамон аз як мавқеи майдон сурат гирифт дар қисми дуввум. Ҳисоб 2-2. Мусо Қаҳоров, Абдуфаттоҳ Худойдодзода ва зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозингарони мо. Беҳтарин имконият барои футболбозони мо дар дақиқаи 94-уми бозӣ. Абубакр Сулаймонов дар назди тӯб. Муҳаммад Иқбол Давлатов ҳоло кӯшиш мекунад ва гол! Ва бубинед, чӣ гуна бозингарони мо муваффақ мешаванд. Муҳаммадали Азизбоев, бозингари рақами 7, футболбози дастаи Парвоз, ҳисобро 3-2 охири рақобат дар дақиқаи 95-уми бозӣ. Баъд аз он ки футболбозони Ҳиндустон голи дуввуми худро ба дарвозаи тими мо ворид карданд, футболбозони мо ду дафъа тавонистанд дарвозаи тими Ҳиндустонро рахна кунанд. 3-2. Поёни рақобат бисёр пуршиддат буд. Вазифадор ба ҳам буданд бозингарони мо, чунки бо шумораи зиёдтар бозӣ доштанд назар ба ҳариф. Муҳаммад Иқбол Давлатов нарасид ба тӯб, мутаваҷҷӯҳ шавед, вале нафари дуввум Муҳаммадалӣ Азизбоев ба тӯб расид ва муваффақ шуд. 3-2. Мусо Қаҳоров партоби хеле баланди ӯ. Боз ҳам тӯб дар ихтиёри бозингарони мо. Ва зарбаи кунҷӣ. Бубинед, ду футболбозе ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омаданд, ду паси головар анҷом доданд дар ҳайати дастаи мо. Се паси головар: Мусо Қаҳоров ва Абубакр Сулаймонов. Абубакр Сулаймонов баъди ба майдон омаданаш ду паси головар анҷом дод. Партоб ба голи Муҳаммад Иқбол Давлатов ва инак партоб ба Муҳаммадалӣ Азизбоев. Беҳуда дар мавриди ҳунарнамои Абубакр Сулаймонов мо болотар гуфта гузаштем, беҳуда нагуфтем. Ҳоло бозам кӯшиш барои Абубакр Сулаймонов. Партоби навбатӣ ва ин дафъа дарвозабон аз дарвоза берун омад, ин ҳолатро бартараф кард ва довар ишора мекунад, ки вақт ба анҷом мерасад. Тими олимпии кишварамон дар бозии аввали дӯстона муқобили Ҳиндустон дар майдони худ бо ҳисоби 3-2 ғалаба мекунад бо ду голе ки ахиран Муҳаммад Иқбол Давлатов ва Муҳаммадалӣ Азизбоев ба ҳадаф расониданд ва Абубакр Сулаймонов воқеан ҳам баъди ба майдон омаданаш хеле хуб бозӣ кард. Ду паси головар гуфтем ба ӯ тааллуқ дошт ва голи аввал ба Ансор Ҳабибов тааллуқ дорад. Бинандаи азиз, гузориши мустақим мо ба анҷом мерасад аз бозии аввали дӯстонаи тими олимпии кишварамон дар муқобили Ҳиндустон. Бозии дуввум рӯзи 24 июн дар муқобили Қирғизистон баргузор мешавад дар варзишгоҳи Ҳисор. Аз ҳамаи шумо даъват мекунем, ки тими олимпии кишварамонро дастгирӣ кунед дар ин бозии дӯстона, чунки то оғози бозиҳои интихобии ҷоми Осиё 2 моҳи дигар боқӣ мондааст. Моҳи сентябр тими моро бозиҳои хеле ҳам сахту сангин муқобили Филиппин, Непал ва Сурия интизор аст. Гузориши мустақим мо аз варзишгоҳи Талко Аренаи шаҳри Турсунзода ба поён мерасад. Бобо Холмурозода ва ҷамъи ҳамкорони техникиамон будем, ки ин гузоришро барои шумо омода кардем. Сиҳатманд ва пирӯз бошед то гузоришҳои навбатӣ. Хайр. No foul!